Ассалому алайкум. Бо шумо ман Боваддинхон Ҳоҷиев ва ин барномаи Китшоу. Сарпарастони барнома Мандхонии Нури Маъруф, ширкати Файзи Расул, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома Фотозона Эванте. Ассалому алайкум. Аслан. Шумо дурустми? Ваалайкум ассалом. Шумо дурустми? Ҳа. Коротон ағзми? Ҳа. Номтон зе шумоя? Ном ман Назирахон. Назирахон чанд сола? 7 сола. Ва ихимрӯз фасон шудом дид, сумкачо бароштом дид прям? Сумкачо вазбин нем? Не. Чизаш мӯл нем? Ё ҳеҷ чизаш нестми? Не, заколкачаам ҳай. Заколкача ҳай. Ғалтнараш мумкин де будагиҳош? Ай тёд гиром мегардид. Бо зе мебирад сумкачитон бехе? Агар хона очам бозу мерам, агар аванка аваманда агар ягон мӯшу ваҷона хушракад мемонам. Шумо барои укотонам запас гифтагӣ? Апи укотона? Ва уком не, вай авам. Аватон, ава уко гуфтиям. Аватон чанд сол ки? Намедонед, а сиёх? Но қаду баҳсшо аз шумо калонме? Ҳа, аз шумо калон бошанд шуд, тамом. Як бор достиам ки укое ки апи ава шавад. Аслан обычно вай ку бучаҳо апи укоҳошон мешаванд, аваҳошон апи укоҳо. Шумо наоборот бид. Бодзиҳошон қиттон вай ки мегардид, апешон мешид. Ягонташон хотирисон ки мегардид ме, эсшон боварде. Зея? Ягон чиз гӯям гиром мебиям. Ягон гӯед гиром мебиям. Ё шумо веё мегӯн гиром мебид рафте. Закаши гӯё бидиҳанд дия хонаве. Обычно мехе укоҳо фақат рафте давиде. Магазин равак шумо мехонаве? Ҳа. Як рӯз чанд бор мерид магазин бе? Чанд бор мефисонад шумо? Ала чанд бор? Ала чанд бор? Монда намешид? Монда мешавам. Чунки маҷбур де, кор деш, кори шумо. Диг кас нест. Нест. Укотон нести баъди шумо? Уком ҳай, дута. Ҳа, ба фисонид чӣ? Магазин ба худаш рафта метавонад. Наметавонад, а? Камакак калон шудан секи меспурид. Ва ё сони мерам. Сони шумо заказ мекунед. Як 10 бор мерид ми ҳар рӯз бе? Ҳа. Ех, диққат зе хирид мекунед то хонаве? Баъзе вақт нону майонезу ваҳо дар дакор мешавад ҳамаҳо. Чӣ? Ҳамаҳо дакор мешавад. Ҳамаҳо. Фақат нон майонез. Ягон вай салат палат бӯл мехӯрдом? Ҳа. Сони рӯғин зар дакор мешавад. Сон творог дакор мешавад. Яхе, ҳама чиз якбора рафта гифта намешавад ҳамаша? Дастам дар мекунад ҳамаша гирам агар. Дастон дар мекунад. Ҳама шумо по отдельности мерид. Беҳтарин, зӯр. Ман шумо дусета хел саволи логически тайёр кардагӣ. Чизе шумо мнени худтон гуфтан дакор. Правильниш кадомиш? Лекин ман вариантҳо метиҳам шумо. Ба ӯйтон чизи аҳма вазбинтар. 1 кило сангми ё 1 кило пахтаме? Санг. Чӯ? 1 кило пахта вазбинми ё 1 кило сангми? Пахта. Пахта. Чӯ кун пахта? Пахта ба ӯйтон вазбин. Шумо пахта чиндагиме? Умуман дидагиме пахта? Дидагию, лекин чиндагӣ не. Чиндагӣ не оля. Умуман мебинед кӯчаонда ваёнда ҳайку зе мегӯяд. Пахта мекорам, пахта мебирод. Дидагиме он ҷой? Ман ҷош бирафтагим не ҳоле. Ҷош бирафтагӣ не. Умуман шумо пахта ҳамту уголкоскин дидагӣ ҳасёх? Кай паслин бор пахта дидагӣ будед? Кана кори пахта мекунам, мебирам, ман мебинам. Кори шумо пахта киме? Кенойтон. Куҷо кунанд ки? Корхонаве. Корхонаве. Умуман пахта ки коршон? Шумо бо ягон субҳам тайёр кардагиме? Зе тайёр кардед? Ман номи шумо медонам. Ҳам бетайёр шуда омдед. Номи ман зе будаст ки? Боваддинхон. Боваддинхон. Пурратар гӯйдаги? Боваддинхон. Баҳоваддинхон. Боваддинхон. Ҳа, майлаш, ҳичи ҳей хӯрдем. Гап нест. Так, ман шумо бо якта саволам ҳай. Чизее наристе шикаста мешавад? Ойнае? Ойнае шикаста мешавад? Не, не, наристе. Фаҳмсед, а? Ойнаи расидагӣ мешиканад ку масалан, ё ягон ғалтонидага, а? Ҳамино гуфтоси, а? Агар ягон колсаме, агар ягон вай бошад, колсаи стакон бошад, агар ҳамту Агар дастомари гирим, мешиканад. Шумо мӯлчи шикастагӣ мехоҳамтон? Не, як бор. Зе шикастед? Тавоқча. Тавоқча. Мамадаминам укоман сони шикастагӣ буд. Ҳама айб укотон бишуд мисоне? Шумо не? Ма ба як бор шудагӣ. Шумо як бор шуд. Баъди ҳамон шумо уже дига намешиканед? Не. Зе шуд, ки дига намешикастагӣ шудед? Ама як бачаҳо фаҳмонед, чӣ хел бачаҳо ами шумо бо ин шаванд, ки дига нашикананд ҳечи? Ва ҷонан ҷанг кардагӣ. Ва абваҷонтон ҷанг кардам? Сахт ҷанг кардам? Секин. Секин. Ҳамун секин ба шумо дига нашикастосид уже. Зӯр, гап нест. Шумо бо саволам ҳамихе, ки чизе шумонда ҳай, ки не ки ҳама истифода мебарад. Ин логический вопрос. Масалан, ҳар рӯз шумо ҳамихе ҳам чизе гуфта ҷеғ мезананд. Дигар кушанда номи ман нест. Ана, гап нест, молодец. Чизе ҳама вақт пеш бимерад, калом мешуду, лекин хутарак намешавад. Ин чиз аслан ҳар сол як бор калом мешавад одам. Ҳозир шумо чанд сола? 7 сола. День рождения тон кай буд? День рождения ман айсам биромдагӣ. Е, чӯ? Ҳамтура. Баҳорми, зимистон меқила? Зимистон. Зимистон, декабр. Ҳамун як сол як бор калом мешид шумо зодрӯзтон бе, лекин возраст хутарак намешавад ку, сину солтон ин сола ҳам бе. Чанд шумо фарзанд гуфтед хонтон бе? Дута. Дута. Аватон ки шумо ме ё хутари? Не, аван аван ки акам ҳардуш дигар ҷо хонашон. Ва амакбача. Ҳа, сони акам ки бучам ҳа якта хонанда. Ҷанг намекунтон ако? Бучам ҷанг мекунад. Зева ҷанг мекунад? Ҳамто хончон ба агар почак монад, агар ҷанг карда метиҳад. Получак? Агар почак монад. А, почак монед. Оли получак ӯсистад, почак монед, уже ҷанг мекунад. Чӯ вай хону ҳеч ким беғараз вай почак монда мумкин неме? Не. Ва почки хучон фақат ристаисунаш дакор. Ҳа, акому ва акому сони укои худаша мемонаду, сони мана намемонад. Шумо намемонад? Мо мемонему. Шумо мемонтоне ки? Шумо раҳмдил, а? Акома мемонад, лекин хончон якта бучам намемонад. Чӯ вай хона зеҳа ки? Ҳичи нест. В принципе ҳичи нест, нам хони худтон боем унҷа? Чизи чизи вай ҳайдиз начуд унҷа рус мекардагӣ ҳай. Почкатон мондам намемонам. Может, тапочка пӯшта даром гӯед, мемонам? Не, намемонад. Всё равно. Шумо када дидид? Не, кадиги не. Кадигитон не. Шумо ман якта ҳозир бозӣ мегузаронам. Агар шумо ҳа гӯед. Хорошо? Инҷанда мо йогурти Файзи Расула азалия. Йогурт бу ман хуштон ҳамиш мо? Шумо ман ҳозир якта ҳамин ё йогурт метиҳам, ё ин ки инҷанда мани чёрный ящик а мо ҳай. Ин чёрный ящик анда подарка шай. Но шумо перед выбором мемонед. Ман ин уже гифтам, баъд ё ин, ё дурни инанги. Дурни ини аба бенам ме, зе ҳай. Агар чизи зӯр бошад, шумо гӯ. Зе гуфтед? Так. О, чизи ганда нест, зӯр. Умуман ҳар якта духтарча, писарча ва ин чиз чизи маъқуле. Аба ока бинед, йогуртми ё инме? Йогурт. Йогурт. Ин чи? Инам. Инам. Якча гифтан даркор, деку қоидаш ки. Якча? Ҳа. Лекин чизи зӯр бо ин. Бовар кунед. Умуман шумо вайми чизои ба маза хуштон ҳайми? Чизе чизи ба маза хуштон ҳай? Ягон пряник у ягон чиз. Пряник. Хорошо. Ҳа, пряник би наздик. Печенье. Не. Не, ёфтан даркор не, выбор кардан даркор. Кадом читиям? Йогурт. Йогурт, а? Ина чо кунем, монем, нарасим? Ҷош биистадми? Ё рисковать кида ина мегирид ме? Ибо нишон чи? Нишон тиям? Ё может, ина тиям ме? Бинед, ки чизи зӯр. Кен радаки? Вай ки? Чизи намегиздагӣ. Якумаш. Бозчама? Не, не, намегизад. Ин бозчам. Бозча бо но. Но чизи зӯр. Кадом ше? То се мешмурам, гӯед. Як, ду. Вайше. Кадом ше? Инаме? Гап нест. Шумо соҳиби плиточный шоколад гаштед. Реаксиятон чотта вай шуд. Лучше йогурт гирам, беҳтар бош. Шоколад бихӯштон неми? Шом ҳай. Чӯ сали афтон вай шуд? Ҳам. Йогурт биям хуштон ҳайми? Точно ми? Гап нест. Шумо мана йогурти Клубничный ша чи? Клубничный шитям. Гап нест. Хай, шумо имрӯз якум участник ҳед, выбор за вами. Раҳматҳои калон шумо иштирок бе. Маъқул подарка? И шумо ман бо якта подаркам ҳай. Имрӯз ума шумо самбӯси мантуян хуштон ҳайми? Ҳа. Аз мантухонаи Нури Маъруф шумо сертификат. Хонангиҳо ки як рафта оз ман соати 12 обед бе, як обедчи мекунтон, 15% скидка мешад. Майлашми? Меридам? Кадом ҷо хуштон? Манту ё самбӯса? Манту. Манту. Гап нест. Инам шумо бе. Марҳамат. Раҳматҳои калон иштирок бе. Марҳамат, ягон мегуфтагӣ бошед, ягон дугонаҳо ва салом мегуфтагӣ ме? Ё хонангиҳо ме? Гап нест. Сумка чӯ тиқонида кун. Намешад чиқонда. Намешад? Чизошай. А? Чизошай. А, чизаша. Гап нест, майлаш. Хайамтон бада мешавад. Агар хоҳед, ки фарзанди шумо низ дар ин барнома иштирок кунам, пас ба ин рақам занг занед. Сарпарастони барнома мантухонаи Нури Маъруф, ширкати Файзи Расул, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Иванте. Бо шумо будам ман, Бовадин Хонҳоҷиев, ва ин буд барномаи Кид Шоу. Хайр, то боздид.